ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ тавре ки аз сарлавҳа дарк кардед. имрӯза видеои мо мешавад дар бораи анамин бамбукҳои тобистона. ино тонки бамбуканд беҳад сабуки хушрӯ. озима шумо да гулоша нишон метиҳам ки чанд симиян. ино ҳамашама аз Корвон, тарафи Корвон сити якум рият таги нависо ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед омада бо аз наздик бинед, нарху намо карда касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед харидорӣ намоед. анами гулои нав, анаи кабуташ порсол буд, анавай гули сурхкатӣ, ана дигарое ки ҳозима нишон метиҳам, инош боша доирагулу анаваёш, ино ҳамаш новинкаянд, ҳамин сол омадагӣ ҳастанд. нархи ино 3 метрш, анами намуд нигиндоруш 3 метрш 150 сомонай нархи донаш. марҳамат бинед, агар дар кор бошад нависед, мо доставка дорем ба Русия. ино бо сабукан, набинеди доирагула. аз ин ҳам гули сурхш ҳаст, ҳам гули зардш. ози бо дигар хелошам ҳастай, вайшам нишон метиҳам. анаи минтолови рангай сиё дора сафед, бисёр ранги хушрӯвай, вале мутаассифона дар анами камера якумге ки ози нишон додам сафед омадастай, вале аз наздик беҳад рангаш хушрӯвай, минтолови ранг. анаи сафедаш сиёшам хушрӯвай, сафедшам хушрӯвай. ами намуд бамбукора агар хоҳед ана нусхаҳои нав. инчунин бамбукҳо доранд ами хел вай нусхаи тигрӣ, касоне ки дӯст медоред. баъд бо ҳаст анаи намуд пӯсти мор, нусхаҳои пӯсти мор. ёдовар мешавам ҳамаи ино бамбуканд, тонки бамбуки тобистона. нигиношон нигинои тозакатив оро дода шудагиай, нигиношон сваровскиян. анаи гулошам нағзай, нусхаҳои хушрӯ. аз инам ду ранг ҳастай. агар хоҳед аз ин рангош харидорӣ кунед. бо ҳаст дӯстони азиз якчанд намуди дигааш. озима пурратар бо аз наздик нишон метиҳам. беҳад ба ман ами ранг маъқул шуд, вале ҳам қадарам кӯшиш кардаистам наомадастай дар камера ранги асосиш. инҷа сафедча омадастай. анаминам бамбукай дӯстони азиз, бисёр ранги хушрӯ, гули хушрӯ. умедворам ки ба шумо низ писанд меояд. бо сангчошо набинед мувофиқ кардагӣ ҳастай. санги сурх ҳамроҳи анами гулошон беҳад хушрӯ омадагиай. ана ин шам дӯстони азиз бинед, и ваяй лавдомании бамбук аҷоиб. чун аз наздик мебинед бо хушрӯтарай, рангаш бисёрам ярки хушрӯ метова. чӣ хеле ки гуфтам нархи як либосаш 150 сомон, яъне нархи 3 метраш. ина агар хоҳед омада тарафи Корвон сити таги нависо якум рият аз анамин бамбукҳои хушрӯ харидорӣ намоед.